салом дӯстон, имрӯз ҳам мо дар мавриди ҳодисаҳои ахир гап мезанем. Ҷанги ду бор дар кишваре ки ба футбол ҳам таъсираш хеле ҷиддӣ аст. ғайри ин шаби гузашта якчанд бозӣ баргузор гардид ва маҳз дар дидори ду дастаи пурқувват Манчестер Сити ва Тоттенхэм рӯйдоде буд ки мо кӯтоҳ дар бораи ин мехоҳем гап занем. Дар ҷоми Англия Сити ба дарвозаи Петербур ҳамагӣ 2 гол зад ва ба марҳилаи баъдӣ роҳ ёфт, аммо Тоттенхэм натавонист намояндаи лигаҳои поёниро мағлуб кунад. Дастаи Миддлсбро ҳоло дар зинаҳои поёнӣ аст. Ин даста бо таърихи бои худ ҳамчунин бо он машҳур аст ки ба дарвозаи Манчестер Сити 8 гол задааст. Ҳамин даста барои Антонио Конте як шапотии дигар зад. Дар овертайм лондониҳо 1 гол сар дода аз идомаи мусобиқа маҳрум гардиданд. Аммо аз Тоттенхэм мо миннатдор ҳастем ки дар Англия интригаро зинда кард. ҳоло Манчестер Сити девона мешавад ки чӣ гуна ҳамин даста ҳоло ба ҳама бой медиҳаду онҳоро мағлуб намуд. Дар бозии аввали полуфинали Кубоки Италия ки ду дастаи Миланӣ бозӣ доштанд, мо ягон гол надидем. Финалист дар бозии дуюм маълум мегардад. Акнун таваҷҷӯҳ намоед ба хабарҳои дигар. Дӯстон, асосан дар миёнаи ҳафта ё бозиҳои аврупоӣ мегузарад ё ин ки Кубоки кишварҳо. Имрӯз дуюм вариант вуҷуд дорад. Фиорентина дар майдони худ дар бозии аввали Кубоки Италия Ювентусро пешвоз мегирад. Дар Кубоки Англия Ливерпул бо Норвич вомехӯрад, а дар Кубоки Испания дар бозии ҷавобӣ бошад барои рохат гирифтан ба финал Валенсия бо Атлетик Билбао рақобат мебандад. Оё баскҳо метавонанд боз ба финали ин мусобиқа роҳ ёбанд? Тамошои ин бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. тими миллии футболи Тоҷикистон дар мусобиқаи ҷоми Наврӯз бо тими миллии Уганда бозии рафиқона доир хоҳад кард. Мунтахаби мазкур дар қисмати Африқои шарқӣ ва марказӣ яке аз тимҳои қавӣ ба ҳисоб мерафт. То оғози асри 21 миллипӯшони ин кишвар дар тамоми қитъаи Африқо як дастаи миёнаҳол ба ҳисоб мерафт. Уганда дар марҳилаи финалии ҷоми ҷаҳон иштирок накардааст. Аз ин нуқтаи назар онҳо ба мо шабоҳати зиёд доранд. Дар ҷоми миллатҳои Африқо бошад, ин тим 5 маротиба ширкат варзидааст. тиллои футболи Уганда ба солҳои 70-уми қарни гузашта рост меояд. Он замон миллипӯшони ин кишвар то финали бузургтарин мусобиқаи қораи Африқо баромаданд, вале дар бозии ниҳоӣ аз мизбонон мунтахаби Гана бо ҳисоби 2-0 шикаст хӯрданд. Медалҳои нуқраи соли 1978 дар ҷои миллатҳои Африқо натиҷаи беҳтарини мунтахаби Уганда ба ҳисоб меравад. Ин охирин маротиба буд ки угандиҳо дар чунин сатҳи баланд ширкат намуданд. Яъне мо бо дастае бозӣ мекунем ки дастовардҳои беҳтаринаш танҳо дар бойгонӣ аст. давоми солҳои охир ин кишвар дар футбол ном набароварда буд. хулоси гап, тими миллии мо бо мунтахаби Уганда аз нуқтаи назари натиҷаҳои варзишӣ хеле наздикӣ дорад. мо ростӣ наёфтем ки кай бори охир яккачини Тоҷикистон бо мунтахаби аз Африқо бозӣ кард. шояд Уганда аввалин кишвари аз ин қора бошад ки мо бо онҳо вориди майдони рақобат мешавем. баъд аз пайдо шудани ин хабар табиист ки ҳазлу шӯхӣ дар ин бора зиёд шуд. барои мисол, як корбари шабакаҳои иҷтимоӣ ишора кард ки Наврӯз ҷашни миллии Уганда шудааст. нафари дуввум мегӯяд ки ин Уганда ягон чизи мехӯрданӣ бошад. дар ҳар шӯхӣ фоизи ками ҳақиқат аст. ҳазл худ як роҳи гуфтани рози дил мебошад. яъне мо бо кишвари ношиносе бозӣ мекунем ки дар олами футбол чизе нест, аммо аз тарафи дигар бозӣ кардан ҳамеша хуб аст. ҳамон вақт дар бозӣ будан ҳолати варзишии футболбозонро дар сатҳи хуб нигоҳ медорад. дар баробари бозӣ бо Уганда ҳамчунин миллипӯшони мо бозии рафиқона барзии дастаи футзали Тоҷикистон хоҳанд дошт. аслан ин рақобати футболбозон бо собиқ футболбозон ки футзалбоз шудан мебошад. ҳамаи бозингарони футзали кишвари мо аз футболи калон ҳастанд. Эден Азар мехоҳад ба Челси баргардад. фикр дорам агар бо ҳамин ҷумла оғоз кунем, дарҳол муҳимияти ин мавзӯъ маълум мешавад. ӯ қаблан дар бораи орзуи худ, яъне бозӣ кардан дар сафи дастаи шона мегуфт, вале худаш ҳам пай бурд ки ин орзуҳо амалинашаванда ба чашм мерасанд. футболи муосирро бе трансфер тасаввур кардан номумкин аст, вале на ҳамаи онҳо муваффақанд. бархе аз онҳо ғайри чашмдош танҳо сарфи беҳудаи маблағ ва зояи рафтани вақт мешаванд. гузариши Азар аз Челси ба Реал аз тоифаи чунин трансфер
трансферҳо буд. Ҳамлагари 31 сола мавқеи худро дар Реал пайдо накард ва ҳамакнун мехоҳад ба дастаи собиқи худ баргардад. Гап сари он меравад ки сармураббии феълии мадридиё Карло Анчелоти ба футболбози белгитабур умуман имконияти бозӣ намедиҳад. Ин нофаҳмӣ танҳо миёни ду нафар аст ва Азар кӯшиш ба шӯриш ва пайдо кардани ҳамаслакон дар утоқи либосивазкунӣ надорад. Анчелоти дар канори чап Винисиусро интихоб мекунад, чунки ӯ аз Азар дида як сару гардан беҳтар боз мекунад. Дар канори рост бошад, мутахассиси итолиёвӣ ё Родриго ва ё Асенсиёро ворди майдон мегардонад. Азар бошад танҳо курсиҳои эҳтиётиро гарм мекунад. Рафтани Азар бар муроди Реал хоҳад буд. Мавзӯи матраъ ин аст ки футболбози 31 сола дар як мавсим қариб 15 миллиони тоза музди маош ба даст меорад. ӯ дар баробари Бел аз ҳама бозингари гаронарзиш дар Мадрид ба ҳисоб меравад. Масъалаи Бел аллакай ҳал шудааст. Баъди ин мавсим Реал шаҳрномаашро тамдид намекунад ва аммо Азар то соли 2024 бо Мадридиё қарордод дорад. Чӣ тавр бояд аз ӯ халос шуд? Ҳамин аст мағзи масъала. Варианти Челси пайдо шуд ва Реал хоҳиши истифодаи онро дорад. Худи Азар мехоҳад Маз бо Тухел кор кунад. Бозингари белгитабур бар он назар аст ки Маз дар собиқ дастааш худро шикастабандӣ мекунад, зеро Маз дар Челси ба дастовардҳои беназир расида буд. Лондониҳо зидди баргаштани Азар нестанд, аммо танҳо дар он сурате ки ӯро қабул хоҳанд кард ки ба маоши камтар қаноат кунад. Ин ҷо варианти иҷора гирифтани Бел ба Тоттенхем ба хотир меояд. Он замон Реал ва Тоттенхем маоши Белро 50 бар 50 медоданд. роҳи ягонаи баргаштани Азар ҳам тавассути иҷора дида мешавад. Бо ин роҳ Реал метавонад барои маоши Мбаппе ва Холланд хазинаашро пур кунад. Мадридиё агар ду нафаре ки дар як сол қариб 30 миллион евро мегиранду фоидаашон ҳеҷ аст халос шавад, ин баробари чемпионшавӣ хоҳад буд. Шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? Аз миёни футболбозони кишвари Миср агар Муҳаммад Салоҳ дар майдони футбол ҳамагонро ба ҳайрат орад, дар олами бурун аз футбол Муҳаммад Абутрика ҳамаро маҷбур мекунад ки ангушти ҳайрат газанд. Собиқ нимҳиватгари мунтахаби Миср атрофи аз ҳаққи иштирок хориҷ кардани Русия ва клубҳои он дар мусобиқаҳои зери нуфузи ФИФА ва УЕФА чунин гуфт: ин қароре ки ФИФА ва УЕФА баровардан аз рӯи адолат нест. Шумо бояд ба ҳамаи минтақаҳои олам як хел назар андозед. Дар кишварҳои шарқи наздик амарӯза даҳон нафарон дар чунин даргириҳо ҷони худро аз даст медиҳанд. Чаро дар бораи онҳо ҳама сокит аст? Ҳамарӯза садҳо зан ва кӯдакони Фаластинро ба хок яксон мекунанд. Пас он кишвари ғосибро ҳам аз мусобиқаҳо хориҷ намоед. Ба ҳама бо як чашм назар андозед, гуфт футболбози собиқи Миср. Аксарият баъд аз ин суханони Абутрика кишвари Амрикоро ба чандин ҳуҷумҳо гунаҳгор карда менависанд ки ИМЕА ба якчанд давлатҳо бо артиши худ даромад. Ҳатто Саддам Ҳусейн ва куштани ӯро ба ёди Амрико оварданд. Агар ин тавр бошад, Амрико бояд ба муддати садсолаҳо аз ҳаққи ширкат дар мусобиқаҳо маҳрум монад. Ин ягона сухани собиқ бозингари мунтахаби Миср нест ки ба саҳифаҳои аввал мебарояд. Қаблан ӯ дар эфири BeIN Спорти Қатар ишора кард ки ҳамҷинсгароён бояд дар рӯи олам набошанд, чунки ин зидди тамоми қонунҳои инсонӣ ва дин аст. Барои ин суханҳо Муҳаммад Абутрика ва ҳам телевизион ба чандин мушкилӣ рӯбарӯ шуданд. Акнун ҳамватани Салоҳ дар бораи амалҳои нодурусти ниҳодҳои футболӣ сухан намуд. Ба ҳамин таом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обунашдаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хайр дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.